Президенти Федератсияи Байналмилалии футбол Ҷани Инфантино бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон омад. Дар фурудгоҳи Байналмилалии Душанбе роҳбари футболи ҷаҳониро роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон самимона истиқбол гирифтанд. Дар доираи сафари расмӣ президенти ФИФА Ҷани Инфантиноро асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳузур мепазиранд. Ҷани Инфантино бо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон мулоқоти расмӣ доир карда масъалаҳои рушди футбол дар кишварро баррасӣ мекунанд. I'm looking forward to this visit. The first time for me here in Tajikistan. Great country, great football country. So very happy. Президенти Федератсияи Байналмилалии футбол ҳамчунин дар конгресси 8-уми Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ дар шаҳри Душанбе ширкат хоҳад кард, ки зимни он маросими интихоби роҳбарияти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ барои давраи 4-солаи нав сурат мегирад. ҳамзамон президентҳои Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ва Федератсияи Байналмилалии футбол Ҷани Инфантино аз ҷараёни корҳои сохтмонии Маркази техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон дидан карданд. Маркази техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Варзоб дар километри 40-уми шоҳроҳи Душанбехӯҷанд бунёд шуда, ҳамчун макони тамринии дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. Маркази техникии Федератсияи футболи Тоҷикистон аз меҳмонхона, маркази тиббӣ, майдонҳои тамринӣ бо сабзаи табиӣ ва сунъӣ, майдони футзали болопӯшида ва ғайра иборат аст. Лоиҳа аз ҳисоби Федератсияи Байналмилалии футбол, Конфедератсияи футболи Осиё ва Федератсияи футболи Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Дар маркази техникии бунёдшаванда президенти Федератсияи Байналмилалии футбол Ҷани Инфантино бо бозигарону мураббиёни тими миллии Тоҷикистон ва кормандони Федератсияи футболи Тоҷикистон мулоқот кард. Узви тими миллии кишвар Манучер Ҷалилов ба президенти Федератсияи Байналмилалии футбол пироҳани тими миллии Тоҷикистонро таҳти рақами нӯ тӯҳфа намуд. дар фарҷом Ҷани Инфантино таассуроти худро аз боздид ба Тоҷикистон чунин иброз намуд. таманниёти ман барои кулли дӯстдорони футболи тоҷик чунин аст. Тоҷикистон кишвари афсонавӣ мебошад. Инҷо бозигарони боистеъдод хеле зиёд ҳастанд. Федератсияи футболи шумо корҳои бузург карда истодааст. Дастаҳои футболи Тоҷикистон рушд ёфтанд. дар тамоми калонрави ҷумҳурӣ ба футболбозӣ машғул шавед ва аз футбол ҳаловат баред. фифа ба шумо умед дорад. президенти Федератсияи Байналмилалии футбол Ҷани Инфантино ва президенти Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа зимни сафари худ ба Тоҷикистон аз маҷмӯаи фарҳанги фароғатӣ Кохи Наврӯз, ки бо услуби меъмории миллӣ сохта шудааст, дидан карданд. ҳайати Федератсияи Байналмилалии футбол ва Конфедератсияи футболи Осиё аз толорҳои барҳавою зебои усуби миллӣ ороёфтаи маҷмӯаи Кохи Наврӯз боздид ба амал оварданд. меҳмонон аз шукӯҳи Кох мафтун гардида, аз маҳорати ҳунармандони боистеъдоди тоҷик дар ҳайрат монданд. маҷмӯаи фарҳангии фароғатии Кохи Наврӯз дар масоҳати 40 000 метри мураббаъ доман густурдааст. Кох бо санъати волои тоҷикӣ, гаҷкорӣ, оинабандӣ, наққошӣ, кундал, кандакорӣ, сангтарошӣ ва чӯбкории ҳунармандони тоҷик оро ёфтааст. зебоии афсонавии санъати кандакорӣ, махсусан толори дидор, толори аржан, ки бо 29 навъи сангҳои қиматбаҳои Тоҷикистон оро дода шудааст, толори гулистон, ки аз ҷониби кандакорони боистеъдоди шаҳри Исфара омода шудааст, ва толори зарандуд, ки бо санъати гаҷкорӣ дар рӯи оина, тиллокорӣ ороиш дода шудааст, таваҷҷӯҳи онҳоро ба худ ҷалб кард. Кохи Наврӯз ҳоло макони баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, минтақавӣ ва ҷаҳонӣ мебошад. Президенти Федератсияи Байналмилалии футбол Ҷани Инфантино ва раиси Конфедератсияи футболи Осиё Шайх Салмон бин Иброҳим Ал-Халифа пас аз боздид ба маҳорати ҳунармандони тоҷик дар бунёди чунин як кохи боҳашамат баҳои баланд доданд.